ассалому алайкум. Акнун шумо метавонед аудиокитоби моро аз Play Market скачат карда дар телефони худ установка карда забони русиро омӯзед. барои ин ба Play Market медароед ва забони русӣ барои нав омӯзон менависед. Программаи мо ҳамин тавр аст. Значоки программа ҳамин тавр аст. ҳатман ҳамин программаро дарёфт карда скачат кунед. ё ки набошад ссилкае ки дар описанӣ ва дар комментарии ҳамин видео шудааст, бо тариқи ҳамун низ дароед. Программа бениҳоят содда сохта шудагӣ аст. Бо кӯмаки ин программа шумо метавонед забони русиро аз нол омӯзед. албатта китоби чопӣ ба шумо дар кор бошад, агар ба ҳамин номерҳо бо тариқи WhatsApp, Telegram нависед. Доставка танҳо дар дохили Россия ҳаст. ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо ва ба дарси забони русии мо. Агар дар каналамон аввалин бор бошед, ҳатман тугмачаи подписатсаро пахш кунед. Дарси имрӯзаи мо дар забони русӣ ҷумла сохтан ва гап заданро меомӯзем. Дарси 16. Агар то дарси 16-ра шумо тамошо накарда бошед, ҳатман тамошо кунед, зеро ки ин дарс ба шумо кӯмак мекунад то ки дар забони русӣ зуд ҷумла сохтанро омӯзед. Яъне он ибораҳое ки шумо медонед, онҳоро якҷоя карда ҷумла сохтан ба шумо ин дарс кӯмаки калон мерасонад. шахсоне ки ин дарсро аввалин бор дида истодааст, зуд мефаҳмонанд. Яъни дарс чӣ хел мегузарад? Мо бо шумо, яъне чӣ хеле ки дида истодед, аввал ибораро, яъне ҷумларо бо забони тоҷикӣ нишон медиҳам ва онҳоро якто ба якта бо кӯмаки луғатҳо ба забони русӣ тарҷума мекунем. Дар охир шумо ҳама луғатҳоро якҷоя карда, албатта ҷумла месозед дар забони русӣ. Дарс ҳамин тавр мегузарад. Дарсро бо диққат нигоҳ кунед ва он чизе ки ман мегӯям ба онҳо риоя карда ҷумла созед. Албатта шумо метавонед ва меомӯзед. хоб, аввалин ҷумлае ки мо бо шумо аз забони тоҷикӣ ба забони русӣ тарҷума мекунем. Ман бояд дандон канам. Яъне вақте ки дандонканӣ рафтед, ин калима, ин ҷумла ба шумо сахт лозим мешавад. хоб, дандон мешавад зуб, яъне кандан. дар инҷа канам гуфта тарҷума кардем. Кандан мешавад ин удалид, яъне удалид ин гирифта партофтан, дар телефон бисёр аст, яъне удалид, кӯр кардан ҳамин хел. Дар дандон низ ҳамин феълро истифода мебарем, яъне канам мешавад удалид. ман чӣ хеле ки дар ҷумла аст, ҳамин хел карда тарҷумаша менависам, то ки ба шумо фаҳмотар бошад. Яъне феъл аст, яъне удалид ин кандан нею канам гуфта тарҷума кардам, то ки ба шумо фаҳмотар ва соддатар бошад дарс. хоб, албатта мне ин ба ман мешавад, не ки дар инҷа ман гуфта тарҷума мешавад, яъне ман гуфта меояд. мне ин ман, бояд ин мешавад нужно. ба фикрам ҳама инро медонад. ҳамагӣ 4 луғат. ҳамин 4-таро шумо якҷоя карда, албатта ҷумла ба забони русӣ месозед. ман ба шумо ҳамагӣ 20 сония вақт медиҳам. не ки шумо метавонед видеоро стоп карда дальше фикр кунед ва баъд дальше видеоро давомаша бинед. рафтем. хоб, беҳтарин, умедворам ҳаматон дуруст ёфтед. на он қадар ҷумлаи душвор буд. ман бояд дандон канам. мне нужно удалить зуб. мне нужно удалить зуб. ман бояд дандон канам. бениҳоят ҷумлаи осон буд. умедворам ҳама дуруст ёфт. хоб, мо давом медиҳем. боз як ҷумлаи дигар, албатта наздик ба ҳамон. яъне ман бояд дандон шинонам. дар онҷа дандон кандан буд, дар инҷа шинондан. яъне ман бояд дандон шинонам. хоб, ман дар инҷо низ мне гуфта тарҷума мешавад. бояд нужно. дар инҷа бинед шинондан мешавад вставить. ман тарҷума кардам, яъне навистам шинонам, чӣ хеле ки дар ҷумла буд. вставить ин шинондан ба ҳамин маъно меояд. хоб, ва зуб мешавад дандон. ман бояд дандон шинонам. ман ин мне, бояд нужно, дандон зуб, шинонам вставить.
хуб боз ҳамагӣ 4 та луғат якҷоя кунед ва албатта ҷумлаи худро дар забони русӣ созед. Ман ба шумо ҳамагӣ 20 сония вақт медиҳам. хуб, ман бояд дандон шинонам. Мне нужно вставить зуб. Мне нужно вставить зуб. Ман бояд дандон шинонам. На он қадар душвор буд. Умедворам дар ҳақиқат ҳамаатон дуруст ёфтед. ҳамин тавр бошад салакак ҷумлаи душвортар дар инҷа дорем, лекин шахсоне ки бо диққат дарсро тамошо мекунанд ба фикрам ин низ албатта душворӣ барои онҳо намекунад. лутфан гӯед ки наздиктарин дорухона дар куҷост. хуб, боз ҳамон темаи духтурхона, духтуру чизо. хуб, лутфан, пожалуйста, гӯед скажите, дар куҷо, где здесь, дар куҷост, яъне где здесь. албатта дар куҷост гуфта навистагӣ дар боло ман ҳамихел тарҷума кардам. Ну ҳардуш як маъно аст. хуб, наздиктарин, ближайшая, ближайшая чӣ ба ая, яъне женский род омад мефаҳмонам, зеро ки дорухона ба фикрам ҳама медонад аптека мешавад ва аптека бошад ин женский род аст. Ба ҳамин хотирам ближайшая шид. Ближайший нею, ближайшая, барои ин ки аптека ин женский род аст. хуб, аптекаро ман тарҷумаашро дар инҷа нишон надодам, зеро ки дорухона аптека буданашро ба фикрам ҳар як одам медонад. хуб, ҳамин луғатҳоро якҷоя карда бояд шумо ҷумлаи худро бо забони русӣ нависед. ин дафъа камтарак бисёртар секунд медиҳам, 30 секунд фикр кунед ва ҷумла созед. Ман дар охир ҷавоби дурустро нишон медиҳам. хуб, беҳтарин, ба фикрам ки на он қадар ба шумо душворӣ кард ин иборамон. ҷавоби дуруст ҳамин хел аст. лутфан гӯед ки наздиктарин дорухона дар куҷост. Скажите, пожалуйста, где здесь ближайшая аптека? Скажите, пожалуйста, где здесь ближайшая аптека? дар инҷа метавонед дигар тарз низ, дигар хел низ метавонед гӯед, яъне где находится ближайшая аптека, яъне ҳамин ҷумларо низ, яъне ҷумлае ки ҳозир гуфтам, яъне где находится ближайшая аптека низ гӯед мешавад. инҷа шумо акнун албатта пурсида истодед бо тартиб, бо ҳурматқадӣ пурра карда хушрӯ карда пурсида истодед. яъне ҳозир он тарзе ки варианте ки дуюмаша ман гуфтам, вай салакак грубитар аст. хуб, лутфан гӯед ки наздиктарин дорухона дар куҷост. Скажите, пожалуйста, где здесь ближайшая аптека? Беҳтарин ва мо давом медиҳем. ана акнун аз дорухона мехезем ба сартарошхона. ман мӯи сарамро ранг кардан мехоҳам. хуб, беҳтарин, дар инҷа низ ман мне гуфта тарҷума мешавад, бо ҳамон маъно меояд. ранг кардан мешавад покрасить. Покрасить, ранг кардан. мехоҳам, нужно, хочу, албатта вай дигар ҳолат истифода бурда мешавад. мӯи сар, волосы. мӯи сар, волосы. хуб, ман, мне, мӯи сарамро, мӯи сар, волосы. мехоҳам, нужно, ранг кардан, покрасить. дар инҷа низ ҳамагӣ 4 та луғатро шумо дида истодед. якҷоя мекунед ва ҷавоби худро албатта фикр карда месед. ман ҳозир ба шумо ҷавоби дурустро нишон медиҳам. ба шумо ҳамагӣ 20 сония вақт.
хуб, беҳтарин, умедворам ин ҷумла низ ба шумо ягон хел душворӣ наовард. Ман мӯи сарамро ранг кардан мехоҳам. Мне нужно покрасить волосы. Мне нужно покрасить волосы. Яъне вақте ки шумо мӯятонро албатта ранг кардан мехоҳед ё ки ягон хел сиёҳ кардан мехоҳед, сафед кардан, як чизе ки мехоҳед, ҳамон ҳолат ба истифода мебаред. Албатта ман ин ибораро ягон бор истифода набурдам, зеро ки ягон бор ба ин ситуатсия рӯбарӯ нашудам. Хуб, бубахшед, ба мо нон доданро фаромӯш кардед. Бубахшед, ба мо нон доданро фаромӯш кардед. Хуб, бубахшед, извините, ба фикрам ҳама медонад. Фаромӯш кардед, забыли, забыть, яъне аз хотир баровардан, фаромӯш кардан. Забыли, фаромӯш кардед. Додан, дад мешавад, аммо дар инҷа албатта гузашта ба падад. Дар инҷа феъли падад нест, ин додан аст. Хуб, нон, лепёшка ҳаст, хлеб ҳаст, лепёшка. Хуб, ба мо нам, бинед, лепёшка, бинед, бубахшед, извините, ба мо нам нон, лепёшка, доданро, додан, падад ва фаромӯш кардед, забыли. Хуб, ҳамагӣ дар инҷа чӣ хеле ки мебинед, 5 та луғат аст. Якҷоя кунед ва албатта ҷумла созед. Ба шумо 20 сония вақт. хуб, беҳтарин, умедворам ки ҷавобро дуруст ёфтед. Дар ин ҷо як чизро нагуфтам, зеро ки агар шумо дарсҳои пештарро дида бошед, ман ин чизро бисёр гуфтагӣ ҳастам. Ҳозир мехонам, аҳамият диҳед ва ҳис мекунед. Бубахшед, ба мо нон доданро фаромӯш кардед. Ки шумо, тарҷумааш чӣ хел мешавад? Извините, вы забыли подать нам лепёшку. Окончаниҳоро бинед. Ман без окончаний ва дар инҷа ҷонишини виро нишон надодам, яъне шуморо нишон надодам, зеро ки дар забони тоҷикӣ ҳама вақт дар охир меояд, яъне нишон бисёри вақт ҷонишинҳо дар забони тоҷикӣ нишон дода намешавад, леки дар забони русӣ ҳама вақт гуфта мешавад. Яъне кардед, ҳамин окончание ки дар забони тоҷикӣ омада истодааст, ин маънои яъни шуморо дорад. Ба ҳамин хотир ҳама вақт аҳамият диҳед дар забони русӣ вақти гап заданда. Извините, вы забыли подать нам лепёшку. Чего? Лепёшку. Хуб, ибораи дигари мо бо худ чӣ мегирем? Мо, мы, чӣ, что, бо худ, с собой, мегирем, возьмем, возьмем. Мо, мы, бо худ, с собой, чӣ, что, мегирем, возьмем. Аз феъли взять. Хуб, ҳамагӣ 4 та луғат аст. Албатта умедворам ки ба шумо ягон душворӣ намекунад. Якҷоя кунед ва ҷумлаи худро созед. Ба шумо 20 сония вақт. хуб, мо бо худ чӣ мегирем? Ҷавоби дуруст ҳамин тавр аст. Что мы возьмем с собой? Что мы возьмем с собой? Умедворам ки ягон кас албатта ба ҳамин ҷумла хато накард, зеро ки сахт осон буд, сахт содда ва осон. Беҳтарин, умедворам ки дарс ба шумо маъқул шуда истодааст ва дар ҳамин ҷо дарси 16-уми мо ба охир мерасад. ба шумо видео, яъне дарс маъқул шуда бошад, албатта меҳнати моро қадр кунед, ба видео лайк монед ва фикри худро дар комментария нависед.
ман бо шумо лутфулло Элмуродов будам. То дарсҳои дигар дар паноҳи Худо бошед. ассалому алайкум. Ана акнун шумо метавонед аудиокитоби моро аз Play Market скачат карда дар телефони худ установка карда забони русиро омӯзед. барои ин ба Play Market медароед ва забони русӣ барои навомӯзон менависед. Программаи мо ҳамин тавр аст. Значоки программа ҳамин тавр аст. ҳатман ҳамин программаро дарёфт карда скачат кунед. ё ки набошад, ссилкае ки дар описанӣ ва дар комментарии ҳамин видео шудааст, бо тариқи ҳамон низ дароед. Программа бениҳоят содда сохта шудагӣ аст. Бо кӯмаки ин программа шумо метавонед забони русиро аз нол омӯзед. албатта китоби чопӣ ба шумо дар кор бошад, агар ба ҳамин номерҳо бо тариқи WhatsApp, Telegram нависед. Доставка танҳо дар дохили Россия ҳаст.